16 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Ҳофизи Шерозии ноҳияи Синои пойтахт бинои тарабхонаи Баҳорфарелро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти муосири хизматрасонию сайёҳӣ мутобиқи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе аз ҷониби соҳибкори ватанӣ, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Баҳор Саймуҳриддин Сайфов бунёд шудааст. Ёдовар мешавем, ки 10 ноябри соли 2022 президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ифтитоҳи ҳавзҳои моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Баҳор дар мавзеи Олучадараи деҳоти Ромити шаҳри Ваҳдат дастур дода буданд, ки бо истифода аз ин имкон дар пойтахти кишвар нуқтаҳои фурӯши гулмоҳӣ ва хӯрокҳои аз он омодашударо таъсис диҳанд. Аввало ман мехостам миннатдори худро ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбати дастгирии соҳибкорӣ, рушд додани он дар миқёси ҷумҳурӣ баён кунам. Ин тарабхонае ки имрӯз ифтитоҳ гардид, яке аз нишонаҳои дастгирии соҳибкорӣ мебошад, ки як гӯшаи шаҳр, як гӯшаи ватани азимон ба гулистон мубаддал гашт. Дар ин тарабхонае ки имрӯз мо ифтитоҳ кардем, бо тамоми таҷҳизотҳои муосири замонавӣ баҳри хизматрасонидан ба меҳмонони дохилию хориҷӣ, сайёҳон ва муаррифии меҳмоннавозии тоҷикона омода мебошад. Мо мутмаинем, ки ҳар намуд меҳмоне ки биёяд, хизмат расонида метавонем. Дар ин тарабхонае ки имрӯз ифтитоҳ гардид, аслан аз моҳӣ хӯрок тайёр карда мешавад, ки моҳиҳо дар хоҷагии ҷамъият дар шаҳри Ваҳдат парвариш карда мешаванд. Бо коллективи коргарон, бо фарзандон иқдом гирифтем, ки дар оянда баҳри хубтару хизмат омода шудан, баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-соли истиқлолият саъю талош дорем. Корҳои сохтмонию бунёдӣ дар ин иншооти хизматрасонию сайёҳӣ бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ дар муҳлати кӯтоҳ бо риояи санъати хоси меъмории миллию муосир бо сифати баланд ба анҷом расонда шудааст. Бинои тарабхонаи Баҳорфарел аз таҳхона ва се ошёна иборат буда, дорои се толори калон, ҳуҷраҳои алоҳидаи оилавӣ, нуқтаи фурӯши моҳӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. Масоҳати умумии иншоот наздики 1 гектар буда, бо ифтитоҳи он зиёда аз 100 ҷойи корӣ муҳайё гардидааст. Дар тарабхона имкон аст, ки дар як вақт ба зиёда аз 500 нафар хизмат расонида шавад. Хӯрокҳо аз моҳӣ дар ин тарабхона аз тарафи ошпазони моҳир омода мегардад. Дар тарабхона ҳамчунин дигар навъҳои хӯрокҳои миллию аврупоӣ бо таъму лаззати хос тайёр ва пешниҳоди мизоҷон мегардад ва ба таъкиди масъулон танҳо аз моҳӣ наздики 20 нав хӯрок ва дар умум 100 навъ ғизо ва хӯришҳо омода карда мешавад. Миннатдории худро ба пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам. Зеро маҳз бо дастгириҳои эшон имрӯз дар пойтахти мамлакат бо иқдоми соҳибкори ватанӣ Саидмуҳриддин Сайфов чунин як тарабхонаи замонавӣ сохта ба истифода дода шуд ва мо як гурӯҳ ҷавонон ба ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардидем. Бо истифода аз шароити муосир мо кӯшиш менамоем, ки хизматрасонии хуб, фарҳанги баланди меҳмоннавозии тоҷиконаро ба меҳмонону сайёҳон муаррифӣ намоем. Дар нуқтаи фурӯши тарабхона моҳии зинда, дудпаз, тухми моҳӣ, гӯшти паррандаи истеҳсоли худӣ ва чорво ба фурӯш бароварда шудааст. Таъкид гардид, ки Тоҷикистон бо табиати биҳиштосои кӯҳсор, тармаву пиряхҳо ва рӯдҳои шухи сардоб имкон дорад, ки аз ҷиҳати истеҳсол ва содироти гулмоҳӣ дар ҷаҳон дар ҷои аввал қарор дошта бошад. Тавре иттилоъ дода шуд, феълан иқтидори истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Баҳор дар як сол 200 тонна гулмоҳӣ буда, дар 2 соли оянда дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат ин нишондод то ба 1000 тонна расонда хоҳад шуд. Дар нуқтаи фурӯши тарабхона тамоми маҳсулот аз истеҳсоли ватанӣ мебошанд. Моҳиҳое ки дар ин ҷо ба фурӯш гузошта шудаанд, дар ҳавзҳои моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Баҳори шаҳри Ваҳдат парвариш карда мешаванд. Мизоҷону меҳмонон ва сайёҳон метавонанд баробари истифода аз хӯрокҳои омода дар ин тарабхона ҳамзамон моҳиҳои зинда, тухми гулмоҳӣ ва дигар маҳсулоти гӯштиро аз ин ҷо харидорӣ намоянд. Мо кормандони ҷамъият дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз имконоти табиии кишвари азизамон Кӯшиш менамоем, ки истеҳсоли гулмоҳиро сол аз сол зиёд намоем. Нақша дорем, ки дар 2 соли оянда истеҳсоли гулмоҳиро аз 200 тоннаи солона то ба 1000 тонна расонем. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳамгардида дар тарабхонаи тозабунёд ба масъулон ҷиҳати дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонӣ ба меҳмонону сайёҳони дохилию хориҷӣ ва муаррифии фарҳанги баланди меҳмоннавозии тоҷикона дастуру супоришҳои мушаххас додаанд. Атрофи иншоот бо услуби хос гулкорию сабзкорӣ шуда, дар саҳни он се фаввора бунёд шудааст. Ҳамчунин барои воситаҳои нақлиёти мизоҷон бо 140 ҷой таваққуфгоҳ мавҷуд мебошад. Шабона рӯшноии бинои тарабхона ба ҳусни ин мавзеъ зебои хос зам менамояд. Роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Баҳор» оянда нақша доранд, ки дар заминаи шароити хуби соҳибкорӣ дар кишвар боз ду адад чунин тарабхонаҳои замонавиро дар шаҳри Душанбе сохта ба истифода диҳанд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми роҳбарият ва кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Баҳорро» дар самти рушди соҳаи моҳипарварӣ, сайёҳӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ намуна арзёбӣ карда, ба масъулони дахлдор барои дастгирии ҳамаҷониба аз ин гуна ташаббусҳои созанда дастуру супоришҳои мушаххас додаанд.